Ассалому алайкум, ба ҳама як хуш хабар. Бародар апое ки дар компания Agrichart анкета пур кардагӣ буден ва моҳи феврали соли 2023 ай очни собеседование гузаштагӣ буден. Ҳамун анкетаҳое ки пур карда буден, дар ҳамун ҷо кадом электронии почта ва кадом номери ватсаптон буд, ҳамунро як бор абнавид кунед ва электронии почтаҳоятонро ҳамун ҷои спамшонам хабар бигирен. Иншаллоҳ ки шумо дар размишение равон мекунанд, ҳамун размишениятонро аввал скриншот кунед ва баъдан подтвердит, дарҳол подтвердитш кунед, интизор шавен. Шумо да ҳамон ҳафта ё ин ки 2-3 ҳафта пасш костномер равон мекунанд ва костномер, пули костномера фақат шумо дар вақти пули визавои центра дар вақти костномер пур кардан месупорен. Бо ягон компания фейкви ягон сообщениятон рӯй накунад ки дар ягон карта ягон шахсият ё ки ягон компания да супорен. Фақат шумо дар государство пул месупорен, дар ҳукумати Великобритания пула месупорен. ҳангоме ки костномера пур мекунанд, ҳамун поёнҷа уже рақамош мебурад, ҳамун ҷода автоматически аплатид мекунен ва баъдан бародар апое ки кадомето ки костномер пур карда метонен ё ин ки кадомо шиносое дорен, ҳамоқати пур кунен ки то фребтон накунанд, ягон казига пулотона ягон картои дигар касқати нагзаронанд. ҳозир дар ин вақту замон хеле одами ҳаромзод ва ҳаромзодаҳо зиёд шудагианд ки беҳад количества зиёди мардума фреб кардаги ҳастанд, то ҳозира пулошонро гирифтагӣ нестанд ё ин ки ваъдашон додагианд. Аллоҳ ҳаматонро нигаҳбон. Як хушхабари дигар бо ҳамин ки ҳарчи зудтар омада подтвердит кунед ҳамун размишенияра ва баъдан интизори костномертон шавен. Бародар апое ки шумо электронии поштаотонро гум кардаги ҳастен, номерои ватсапотонро гум кардаги ҳастен, ҳарчи зудтар тариқи YouTube бошад, Google бошад, тарзи вастанавид карданша ёд бигирен ва вастанавид кунен. ин видео дахл дорад барои шахсоне ки моҳи феврали соли 2023 ай очни собеседование Agrichart гузаштагӣ буданд. Дигар бародаро сабр кунен, ягон гап хабарои нав кишид, иншоллоҳ хабардор мекунем ва ба қариби як рӯз пеш компания Кеспиак шуда шид. Хеле бовар дорам ки иншоллоҳ мардум пур карданд. Шумо ҳам интизор шавен ва хабарои хуш аз пеш аст ва кӯшиш мекунем ки беҳтарин хабарҳоро барои шумо бирасонам. Илтимос дар ҳаққи мо догу бошен. Аллоҳ ҳаматонро нигаҳбон.